дар партави сиёсати хиратмандона ва маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон соҳаи маориф ва илм тадриҷан рушд намуда маҳз барои баландбардоштани сатҳи таълиму тарбияи насли наврасу ҷавони кишвар шароиту имконоти мусоиду ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир муҳайё карда шудааст. бо назардошти авзои зудтағйирёбандаи ҷомеаи ҷаҳон ва бархурди тамаддунҳо зарурати беш аз ҳар вақти дигар ба донишандӯзӣ фаро гирифтани насли ҷавону навраси мамлакат ба вуҷуд омада барои расидан ба ин ҳадафи муҳим ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тадбирҳои саривақтиро амалӣ менамояд. барои ба танзим даровардани фаъолияти соҳаи илму маориф то имрӯз садҳо санади меъёрии ҳуқуқӣ қабул гардида давра ба давра дар амал татбиқ мегарданд. маблағгузории соҳаи маориф низ дар замони соҳибистиқлолӣ сол аз сол зиёд карда шуда вазъи соҳа ва кормандони муассисаҳои таълимӣ мунтазам беҳтар мешавад. дар робита ба баландбардоштани сифати таҳсилот барномаи ҷорӣ намудани технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2024-2028 қабул гардид ки ин тадбир барои ба талаботи замони муосир мутобиқ намудани таълиму тарбия мусоидат хоҳад кард. тасдиқи консепсияи гузариш ба таҳсилоти рақамӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2042 низ аз ташаббусҳои навбатии ҳукумати мамлакат дар самти беҳтар намудани сифати таълим дар ҳама зинаҳои таҳсилот маҳсуб меёбад. аз даврони соҳибистиқлолӣ давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон таваҷҷӯҳи хоса ба самти маориф ба соҳаи маориф зоҳир намуданд ва дар давоми зиёда аз 30 соли соҳибистиқлолӣ дар ҳама ҷодаҳои самти маориф навовариҳо пешравиҳо ба назар мерасад ва ҳамзамон қайд кардан дар кор аст ки дар рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ки сиёсати давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баръало муайян набуд ва самти маориф сиёсати давлатӣ дар соҳаи маориф низ дар ҳамин ҷода қарор дошт ва давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти сарварии президенти маҳбуби мо ба самти таълиму тарбияи насли наврас зоҳир намуданд дар ин ҷода зина ба зина ба пешравиҳо ноил гардиданд. қайд кардан зарур аст ки зиёда аз 30 соли соҳибистиқлолӣ дар самти маориф дар самти сиёсати давлатии маориф навовариҳо пешравиҳо реформаҳо дар ин ҷода чандин маротиба ба вуқӯъ пайваст ва дар давоми ҳамин навовариҳо ва пешравиҳо дар тамоми ҷабҳаҳо дигаргуниҳои куллӣ ба амал омаданд ва махсусан самти бомаърифаткунонӣ дар самти таълиму тарбияи насли наврас сиёсати давлатии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон устувор поянда монд. имрӯз мо ба бисёр муваффақиятҳо ноил гардидем. давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки дар раванди таълиму тарбияи насли наврас чораҳои мушаххас андешиданд ва ин аст ки имрӯзҳо ҳар яке мо шумо медонем ки зиёда аз 19% бюҷети давлатӣ ба рушди соҳаи маориф равона гардидааст ва ин масъулияти баланде ки ба дӯши маорифчиён вогузор гардидааст. мо бояд ки ҳар як ин дастгирии давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистонро бо масъулияти баланд дар ҷодаи худ равона созем ва дар рушду нумӯи самти маориф дар рушду нумӯи кишвар чораҳои амалӣ андешем. қайд кардан зарур аст ки ҳадафи чоруми давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки ин рушди босуръати саноатикунонии кишвар мебошад барои ба ҳадафҳои сиёсати давлат расидан пеш аз ҳама кадрҳои баландихтисос лозим аст ва ин аст ки дар самти тайёр намудани мутахассисони баландпояи соҳаи коргарӣ роҳбарикунанда ва дигар самтҳои рушду нумӯи кишвар пеш аз ҳама кадрҳо ки лозим аст чораҳои мушаххас андешида мешавад. имрӯзҳо то даврони соҳибистиқлолӣ агар ҳамагӣ 15 муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ арзи вуҷуд дошт, имрӯз ин теъдоди онҳо ба 46 адад расидааст ки ҳар як кадоми он
вобаста ба сиёсати давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон поянда мебошанд ва барномаҳои давлатӣ дар онҳо, стратегияҳои давлатӣ амалӣ мегардад. ҳамон тавре ки пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид кардаанд, таълим дар зинаи таҳсилоти миёнаи умумӣ марҳалаи ниҳоӣ ва муҳими ҳар фарди ҷавони кишвар ҳам писарон ва ҳам духтарон мебошад. аз ин рӯ дар асоси муқаррароти қонунгузорӣ акнун ҳамаи хатмкунандагони зинаи таҳсилоти миёнаи асосӣ баъди хатми синфи 9 вазифадоранд ки дар ҳолати ихтиёран идома надодани таҳсил дар зинаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бояд ҳатман таҳсилоти худро дар муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ё миёнаи касбӣ аз ҷумла литсейҳои касбии техникӣ ва коллеҷҳо идома дода соҳибкасб шаванд. баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа дар сиёсати давлату ҳукумати мамлакат мавқеи меҳварӣ дошта, вобаста ба ин масъала як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ қабул гардид ва дар ин самт бо муқаррар намудани имтиёзу дигар дастгириҳои давлатӣ тадбирҳои муассир роҳандозӣ карда шудааст. маҳз тарбияи насли худогоҳу ватандӯст ва ба ин васила рушди ҷомеа аз маърифатнокии занону духтарон вобастагӣ дорад. бо назардошти муҳимати ин масъала ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои ба таҳсили илм ҷалб намудани духтарон дар ҳама зинаҳои таҳсилот диққати зарурӣ дода, дастгирии ин қишри ҷомеаро беш аз ҳар вақти дигар вусъат мебахшад. барои дастгирии ин қишри ҷомеа ва ҳарчи бештар ба таҳсил фаро гирифтани духтарон аз шаҳру ноҳияҳои дурдасти мамлакат ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ аз соли 1997 квотаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъсис дода шуд ки тибқи он ҳамасола барои идомаи таҳсил дар муассисаҳои олии таълимӣ садҳо нафар духтарон ҷалб карда мешаванд. дастгирӣ ва бо маърифат ва фарҳанг фаро гирифтани занҳо яке аз масъалаҳои муҳими иҷтимоӣ ба ҳисоб меравад ва пай дар пай аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳамаи масъулини соҳаҳо, махсусан аз ҷониби пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти муҳтарами тоҷикистон эмомалӣ раҳмон пайгирона ва бо як меҳру муҳаббати зиёд татбиқ мегардад. масъалаи иштироки фаъолони занҳо дар тамоми соҳаҳо яке аз он масъалаҳое мебошад ки ҳам дар оила ва ҳам дар ҷомеа барои инкишоф ва рушди одамон аҳамияти зиёд дорад ва бинобар ин бо таҳсил фаро гирифтани занон яке аз муҳимтарин масъалаҳои даврони истиқлол буд. бо ин сабаб квотаҳои аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои таҳсили духтарони минтақаҳои дурдаст таъсис дода шуда хеле бо як самаранокии зиёд духтаронро бо илму таҳсил фаро гирифтанд ва ин квотаҳо ба духтарон имконият доданд ки дар соҳаҳои гуногуни илм ва маориф, дар соҳаҳои сиёсат, давлатдорӣ ворид гардида имрӯз барои нафъи давлату миллат фаъолияти худашонро татбиқ намоянд. ва мо имрӯз бо ифтихор гуфта метавонем ки он духтароне ки бо квота таҳсил намуда буданд, бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соҳиби дипломи мактаби олӣ ё ин ки соҳиби касбу ҳунар гардиданд, имрӯзҳо бо самар фаъолияти хизматӣ, фаъолияти худро дар ҳамаи соҳаҳо давом дода истодаанд. аз рӯи нишондодҳои оморӣ дар замони соҳибистиқлолӣ 11500 нафар духтар аз ноҳияҳои дурдасти кӯҳистон муассисаҳои таҳсилоти олии касбии мамлакатро тибқи квотаи президентӣ хатм кардаанд. дар ин давра 222 000 духтар муассисаҳои таҳсилоти олии касбиро хатм намуда, ҳоло боз 100 000 духтар дар ин муассисаҳо таҳсили илм доранд. мувофиқи нақшаи қабули донишҷӯён ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбии мамлакат барои соҳиб шудан ба квотаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар соли таҳсили 2023-2024 1279 квота ҷудо шуд ки аз ҷумла барои духтарон 656 ва барои писарон 623 ҷойро ташкил дод.
аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон 149 ҷой, 76 ҷой барои духтарон ва 73 ҷой барои писарон. вилояти Суғд 288 ҷой, 149 ҷой барои духтарон ва 139 ҷой барои писарон. вилояти Хатлон 539 ҷой, 276 ҷой барои духтарон ва 263 ҷой барои писарон. ва барои шаҳр ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 303 ҷой, 155 ҷой барои духтарон ва 148 ҷой барои писарон. аз рӯи нишондоди омурӣ чунин бармеояд ки квотаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои духтарон дар муқоиса ба писарон бештар ҷудо гардидааст ки онҳо имкони идомаи таҳсил дар муассисаҳои олии таълимиро пайдо намоянд. зани бо маърифат албатта насли бо маърифатро ба дунё меорад ва ояндаи миллат албатта аз ин бо илму фарҳанг фаро гирифта шудани мардум вобаста аст ва маҳз зан метавонад ки ҳамин масъаларо, яъне ки бо фарҳанг, бо илм, бо дониш, бо чароғи маърифат мусаллаҳ гардидани аҳли хонадон, фарзандон ва билохира ояндаи миллатро таъмин намояд. аз ин хотир соҳаҳои гуногуне ки имрӯз занҳо дар он фаъолият доранд ва хеле босамарона фаъолият доранд, аз он дарак медиҳад ки ин барномаҳои махсус ба рушду нумӯи илмӣ, иҷтимоӣ, сиёсии занҳо равона шуда хеле босамар татбиқ гардиданд. маълум аст ки қишри зиёди ҷомеаро дар Тоҷикистон занҳо ташкил менамоянд ва дар тамоми минтақа ва ноҳияҳои дурдастарини ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил намудани марказҳои касбомӯзӣ бо касбу ҳунар, бо хониш ва бо дарс ва таҳсил фаро гирифта шудани занон дар тамоми гӯшаи канори ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз хеле натиҷаҳои хуб ба бор овардааст ва маҳз ҳамон квотаҳо ва маҳз ҳамон дастгириҳои барномаҳои махсуси гендерие ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқ шуда истодааст мақому мартабаи занро дар ҷомеа боло бардоштаанд ва ҳамин мақому мартабаи боло баланд шудаи зан ҳамон меҳрубониҳое ки нисбат ба фаъолнокии занон дар Тоҷикистон сурат мегирад, дастгириҳо, кӯшишҳо дар рушду нумӯи занон ба онҳо имконият медиҳад ки нақши худашонро боз ҳам фаъолтар дар аз худ кардани соҳаҳои гуногуни илм, фаро гирифтани касбҳои нодире ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон онҳо хеле зарур ҳастанд, саҳми худашонро гузошта бошанд. мо имрӯз занонро ҳам дар соҳаҳои хеле мушкили илм, масалан дар астрофизика, дар математика, дар физика дар меёбем ки шуморашон хеле зиёд шудааст ва онҳо ба дастовардҳои хеле муҳими илмӣ сазовор шудаанд, ноил гардидаанд ва бо дипломҳои номзадӣ ва доктории худашон онҳо ба ҷомеаи илмӣ сазоворона ворид шудаанд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ба таҳсил фаро гирифтани насли наврасу ҷавони кишвар дар ҳама зинаҳои таҳсилот шароити арзандаеро фароҳам сохтааст ки ҳар як фарди ҷомеа имкон дорад аз он ба таври васеъ истифода намояд. таъсиси квотаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, стипендияҳо, ба роҳ мондани озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва муқаррар намудани дигар имтиёзҳои давлатӣ дар робита ба ҳавасмандии насли наврасу ҷавони мамлакат ҷиҳати донишандозӣ ва аз худ кардани илмҳои замони муосир худ далели равшани ғамхориҳои беназири пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соҳаи маориф аст. тайёр намудани мутахассисони баландпоя дар раванди маориф ин яке аз равандҳо яъне ки зинаҳои муҳим ба ҳисоб меравад ки имрӯзҳо дар тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ усулҳои нави таълим барои баланд бардоштани савияи дониш, барои баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсилот, барои омода намудани мутахассисони баландпоя чораҳои амалӣ андешида мешавад.
ҷумҳурии тоҷикистон ҳанӯз аз солҳои аввали ба даст овардани истиқлоли давлатӣ рушди илму маорифро калиди пешрафти ҳамаи соҳаҳо ва омили муҳимтарини таъмин намудани ояндаи босуботи давлат ва фардои босаодати ҷомеа дониста дар ин самт тадбирҳои муассиреро амалӣ намудааст. ҳоло дар муассисаҳои таҳсилоти ибтидоию миёна ва олии касбӣ аз ҷумла дар хориҷи кишвар ҳазорҳо нафар духтарони боистеъдод ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. бештар аз 40 000 нафар донишҷӯёни тоҷик ки ҳоло дар давлатҳои хориҷӣ таҳсил мекунанд, 11 000 нафарашон духтарон мебошанд. аз 3300 нафар ҷавононе ки соли ҷорӣ танҳо тавассути маркази барномаҳои байналмилалии назди вазорати маориф ва илм ба хориҷи кишвар барои таҳсил ҷалб гардидаанд, 30% духтарон мебошанд. дар маҷмӯъ замони соҳибистиқлолӣ беш аз 250 000 нафар духтарон муассисаҳои таҳсилоти олиро хатм карда соҳиби маълумоти олӣ гардидаанд. аз ҳама хеле муҳим аст барои ҷумҳурии тоҷикистон ки шумораи зиёди ҷавондухтарон ва ҷавонзанҳо дар фарогирифтани технология ва техникаи нави замонавӣ саҳми худашонро гузошта истоданд. мо имрӯз барномарез, мо имрӯз мутахассиси компютер ва ин гуна мутахассисони нодире ки дар ҷумҳурии тоҷикистон инҳо нав ба сафи саноат ва илму техника ворид шуда истоданд, дар меёбем ки шумораи зиёди духтарони тоҷик ин касбҳоро дар берун аз кишвар дар мактабу муассисаҳои баруманди ҷаҳон фаро гирифта ба кишвари худ баргашта дар ин ҷо фаъолнокии худашонро давом дода истоданд. ва ҳамаи ин албатта дастовардҳои истиқлолият мебошад. ин ҳама дастовардҳои фарҳанг ва тамаддуни бостонии тоҷик мебошад ки таърих ва анъанаҳои худашро, арзишҳои хеле неку гаронқадри худашро имрӯз мустаҳкам карда барои ояндаи дурахшони миллати тоҷик омода карда истодааст. ва ин омодагӣ дар он пеш аз ҳама зоҳир мегардад ки мо занро бо илму маориф ва бо таҷҳизоти техника, технологияи иттилоотӣ мусаллаҳ намудем. имрӯз зани тоҷик яке аз занҳои пешқадамтарини ҷаҳон ба шумор меравад. тибқи маълумоти омурии соли 1989 ҳамагӣ 66 000 нафар занону духтарон соҳиби маълумоти олӣ буданд. дар замони соҳибистиқлолӣ шумораи муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва хонандагони онҳо беш аз 2 баробар, таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ 1,6 баробар ва донишҷӯёни ин зинаҳои таҳсилот 3,5 баробар, мактабҳои олӣ 4 баробар ва донишҷӯён зиёда аз 3 баробар афзудааст. бо мақсади фароҳам сохтани шароити боз ҳам беҳтари таълиму тарбия ва дар ин замина баландбардоштани сатҳи донишандӯзаи насли наврасу ҷавон, ҳукумати мамлакат маблағгузориро барои рушди соҳаи маориф сол аз сол афзоиш медиҳад. дар 5 соли охир аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ 842 бинои муассисаи таълимӣ барои 382 000 хонанда, аз ҷумла дар соли 2022 190 бинои таълимӣ барои 87 000 нафар хонанда сохта ба истифода дода шудааст. аз ин ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахусус асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳар як фарди худогоҳу ватандӯст самаранок истифода карда дар пайи саҳмгузорӣ дар рушду пешрафти мамлакат ва ба воя расонидани насли худшиносу созанда бо азму иродаи ватандӯстона ҷаҳду талош менамоянд. яке аз муҳимтарин омилҳои мутобиқ шудан ба замони муосир ва истифодаи босамари дастовардҳои илму техника қабл аз ҳама таваҷҷӯҳи ҳарчи бештар зоҳир намудан ба илмҳои дақиқу риёзӣ мебошад. бо назардошти ин дар доираи барномаи мақсадноки давлатии рушди илмҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ барои солҳои 2021-2025 ва 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ тадбирҳои саривақтӣ амалӣ карда мешавад.
дар доираи 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф бо ташаббуси бевоситаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат маҳз бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нав дар самти илму техника ва ихтироот буда, иштироки фаъолонаи ҳамаи қишрҳои ҷомеа дар он бахусус духтарон баръало ба назар мерасад. рушди соҳаи маориф дар давраи соҳибистиқлолӣ собит месозад, ки дар ин марҳила низоми босуботи маориф ба вуҷуд омада, насли бо маърифат, хештаншинос ва ватандӯст ба камол расиданд. андешидани чунин тадбирҳои муҳим ва таваҷҷӯҳ ба таҳсили босифати насли наврасу ҷавони мамлакат барои дар оянда ба як давлати аз лиҳози илмӣ ва техникиву технологӣ тараққикарда табдил додани ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат менамояд, ки ба ин васила сатҳи зиндагии ҷомеа ба маротиб баланд хоҳад шуд.